Вақте ки бетул хабарро шунид, он қадар хурсанд шуд, ки Шавкат, як медидӣ, ба худо қариб давида рафта он лирентро оғӯш мекардам. Азми Булут, Азми Булут. Ки? Чӣ мегӯ? Ки? Домулло Азмӣ мегӯям. Худо раҳматаш кунад. Домулло Азмӣ мегӯям, ҳозир дидамаш. Дар куҷо дидӣ? Абашад сафсата нагӯ. Ой, бо чашмонам дидам, вақте ки маро дид пинҳон шуд. Бародар, гӯш кун. Мефаҳмам, вақтҳои охир проблемаҳои зиёд дорем. Чӣ хоҳарат бошад, чӣ Зуҳро бошад. Бисёр дар вақти мушкилӣ қарор дорӣ. Хаёлӣ шудаӣ, сарат омехта аст. Ман тарсида истодам, бародар. Шавкат, ӯро дидам, вақте ки маро дид пинҳон шуд. Бародар, ман мурдаи ӯро ба чашмом дидам. Ту чӣ хел мебинӣ ӯро дар инҷа? Чӣ хел мурда? Ҳозир дидам, мегӯям ба ту. Бародар, ин батра кинои ходячие мертвецы неста, ки бихеза қабристон биёя мурд вай. Э, ман вақте ки аз ту пурсидам, ки домулло чӣ хел аст, ту нагуфтӣ, ки саломат аст? Э, бародар, ин номумкин аст. Вақте ки ту баромада рафтӣ, ӯ дар больница мурд. Ман тура нагуфтум. Писарам, ман ӯро дидам, мегӯям. Бародар, ин номумкин аст. Охи ароба омад, дидум, ки вай мурд. Дар болош сони сафед буд. Бачаи амакиш болои сараш гиря кард. Марам гуфтум, худо раҳматаш кунад, хайрхуш кардем. Гуфтум, бародар, худо раҳмати то. Ана дидӣ, дидӣ? Бародар, ӯ дар роҳ ҷост. Э, охир ба ту нагуфтам, ки одам намурдааст, намебинӣ? Бародар, ягон дуо хон, боз ба қабристон равад, ягон кор кун, ягон дуо хон. Хел дуо? Ту девона шудӣ магар? Бигирез, ки мехӯрад. Чаро инҳо гурехта рафтанд? Худоё, тавба, ба ғайри инҳо дар ин маҳалла дигар кас нест? Аҷабо, ба куҷо рафтанд? Бародар, сахти бад давидем, ба фикру моро дарё накард. Ё аз инҷо меравем, зуд бош. Абаша, бе камтар дам гирем. Инро ҳам пас хоҳам кард. Ба масҷид кард. Дур шав, наздик нашав. Бародар, биё, биё. Чӣ шуд, Шавкат? Исто, ховш буд. Шавкат, охир ин одам чӣ қадар бадбахт будааст, а? Бале, ин дафъа аниқ мурд. Аз даҳонат ягон бор гапи хуш набаромад. Маро гӯш кун. Э, охир ба сараш кӯза афтид. Майлаш, майлаш, ту ҳоло имонро гир, корҳоро медонӣ, хайр? Ӯро гирифта рост ба беморхона бар. Майлаш, майлаш, духтурон бо ман ҷура шуданд. Биё, кани, кани, ёрдам кун, ӯро бардорӣ. Ман ба назди Зуҳро барои хӯрок меравам, ту инро рост ба беморхона бар. Бародар, илтимос, хавотир нашав, ман хубам, парвои мара. Майлаш, зуд рав. Чанд кило бошам? Больница кадом тараф буд? Абаша, даста бигӣ, чӣ кор кардеси?